салом, бинандагони канали Идеяти Ҷи. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. дар яке аз ҳадисҳои паямбари Худо дуруд бар ӯ чунин омадааст, ки мегӯяд: шумо бо занҳои мардум зино накунед ва он гоҳ мардони бегона бо занҳои шумо чунин нахоҳанд кард. як ҳодисаро бароятон мегӯям, ки дар ҳақиқат рӯй додааст. як марди калонсол ҷавонии худро ба ёд меораду мехоҳад, ки ягон духтари сабукпой ёбаду коми дилашро барорад. ӯ яке аз духтарони ҷавонтаринро фармоиш дод ва дар хона мунтазир мешавад. баъди чанд лаҳза ба назди ӯ ҳамон духтараки фармоишдодаашро меоранд ва маълум мегардад, ки ин духтарак наберааш будааст. мӯйсафед чӣ кор карданашро надонисту дар ҳамон ҷо ба сари худ тир холӣ мекунаду ва мемирад. чунки ҳадиси паёмбари Худо дуруд бар ӯ моро огаҳ мекунад, ки мардҳои бегона зиноро бо занҳое мекунанд, ки шавҳарояшон бо занҳои мардум зино мекунанд. боз як ҳадиси ибратомӯзро бароятон мегӯям. шумо бошед фикрҳоятонро дар комментария бинависед. рӯзе назди паямбари Худо дуруд бар ӯ Умар ибн ал-Хаттоб разияллоҳу анҳу гирьякунон медарояд. паямбари Худо дуруд бар ӯ аз ӯ мепурсад: барои чӣ гирья мекунӣ, эй Умар? вай ҷавоб дод: эй паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар назди даратон ҷавоне истодааст ва чунон мегирьяд, ки дар гирьяи вай маро ҳам гирья омад. ӯро ба назди ман дароред, гуфт паямбари Худо дуруд бар ӯ. вақте ки ҷавонро ба назди паёмбари Худо дуруд бар ӯ дароварданд ва байни ӯ паёмбари Худо дуруд бар ӯ чунин суҳбат ба анҷом расид: барои чӣ мегирӣ, эй ҷавон? пурсид паямбари Худо дуруд бар ӯ. паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам: ман аз барои гуноҳҳои худам мегирям ва ман аз хашми Парвардигор метарсам. ту ба Худо ширк овардӣ? мепурсад паямбари Худо дуруд бар ӯ. ё ин ки шахси бегуноҳеро ба қатл расонидӣ? не, ин тавр ки бошад, худованд гуноҳҳои туро мебахшад, агар гуноҳҳоят баробар ба 7 қабати осмону 7 қабати замин бошад. гуноҳи ман аз инҳоям зиёдтар аст, эй паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. оё гуноҳи ту аз арши худованд бузургтар аст? бале. оё гуноҳи ту аз раҳму бахшоиши Аллоҳ ҳам бузургтар аст? не, раҳми Аллоҳ зиёдтар аст, эй паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. гуноҳи бузургро ҳеҷ кас ба ғайр аз Аллоҳ бахшида наметавонад. нақл кун, чӣ гуноҳ кардӣ? ман аз шумо шарм медорам, эй паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. бигӯ, шарм надор. паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам: кори ҳамешагии ман ин аст, ки ҳар вақтое ки касе мурдаашро гур кунад, баъди он ки мурдадорон аз сари қабр дур мешаванд, ман дарҳол гурҳои онҳоро меканаму сару либос ва ҷавоҳироте ки дар тани мурдаҳо аст мегирам. ҳамин тавр рӯзе як духтараки ҷавоне мурд ва ман чун ҳарвақта шаб барои кофтани гури ӯ рафтам. гурашро кандаму чизе дар тан дошт гирифтам. ҳангоме ки мехостам он ҷоро тарк кунам, барои он духтар назар кардам ва зебогии ӯ маро мафтун кард ва дар васвоси шайтон дода шудаму бо ӯ зино кардам, эй паямбари Худо. баъди ин корро кардан, вақте хостам аз он ҷо равам, дар ҳамин замон духтар аз қабр бархесту ба сӯи ман гуфт: вой бар ҳоли ту бар ин ҷавон! чӣ тавр рӯят шуд, ки ин корро бо ман кунӣ? оё аз подшоҳи рӯзи қиёмат шарм надоштӣ, ки золимон дар назди мазлумон ҷавоб хоҳанд дод? ту маро дар назди мурдагон шармсор кардӣ. баъди ин суҳбат паямбари Худо дуруд бар ӯ ин ҷавонро
пеш карду ва гуфт ки барои ту ҳеҷ бахшише нест. баъди 40 рӯзи тавбаву надомат ин ҷавон даст бар дуо бардошту гуфт: эй худои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва эй худои Одаму Ҳаво алайҳиссалом, агар гуноҳи маро бахшида бошӣ, пас бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ин муждаро расон ва агар набахшида бошӣ, аз осмон оташеро бифирист ки дар ҷоям маро сӯзонад, то аз оташи дузах раҳо ёбам. баъди ин дуо Ҷабраил алайҳиссалом ба назди паямбари Худо дуруд бар ӯ меояд ва бар ӯ мужда меорад ки гуноҳи ин ҷавон бахшида шуд. бародарони азиз, зино бо духтари зинда азоби сангинтар дорад нисбат бо оне ки бо мурда ин корро анҷом диҳӣ. пас биёед аз ин гуноҳ даст кашему аз Аллоҳ бахшиши гуноҳҳои кардаамонро пурсем ва чун он ҷавон шод бигардем. худованд ҳар яки моро аз раҳмату мағфирати худ бенасиб нагардонад. омин. бародарону хоҳарони азиз, барои пешрафти канали мо аз шумо хоҳиш менамоем ки ба канал подписатсия кунед, лайк ва комментарияи худро гузоред. боқӣ ба ҳамаи шумо саломатӣ ва сиҳатиро хоҳонем.